салому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Таҷ ТВ ва барномаи рӯзаи мо. имрӯз мо тасмим гирифтем дар бораи яке аз қаҳрамонони филми талх ва ширин Берге Акалай ба шумо маълумот диҳем. дӯстони азиз, барои пешрафтикории мо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависед ва дар видео лайк монед ва инчунин ба канали Таҷ ТВ обуна шавед. барои дастгирии ҳаматон ташаккури зиёд ва шумо тамошои бофароғат хоҳонам. Берге Акалай 19 июни соли 1984 дар шаҳри Истанбул дар оилаи Ясемин ва Сержан Акалай таваллуд ёфтааст. фарзанди ягона дар оила мебошад. аз 3 солагӣ сар карда Берге бо балет машғул шуд. дар ҳар гуна озмунҳо иштирок менамуд ва сазовори ҷойҳои намоён мешуд. соли 2004 Берге ба донишгоҳи театрии Истанбул дар факултаи санъати драмавӣ ва танқиди театр дохил шуд. ва соли 2004 Берге дар озмуни Мисс Туркия ҷои намоёнро гирифт. аз соли 2004 то соли 2007 Берге ҳамчун пешвар дар телевизион кор мекард ва дар соли 2006 нақши аввалини худро дар силсилаи Тақдир гирифт. шӯҳратро Берге дар нақши Ҳавва дар силсилаи Байни осмону замин ба даст овард. Берге Акалай дар якчанд филмҳо нақш бозидааст ва аз соли 2016 то соли 2017 дар яке аз беҳтарин силсила филмҳо Ҳаёт баъз аз ширин аст, яъне талх ва ширин нақш бозидааст. ҳаёти шахсии Берге Акалай. ҳабдаҳуми майи соли 2011 Берге бо актёр Мурат Юналмеш шарики сериали телевизионии Байни осмону замин бо ҳамдигар издивоҷ мекунанд ва моҳи ноябри соли 2012 аз ҳамдигар ҷудо мешаванд. Берге 1 августи соли 2014 бо актёр Сарп Левендоғлу дубора издивоҷ кард, аммо издивоҷ дер давом накард. моҳи январи соли 2017 ҳамсарон аз ҳамдигар ҷудо мешаванд ва қайд кардан дар мавриде аст ки дар ягон издивоҷ фарзанд набудааст. хуш дӯстон, бо ҳамин видеои имрӯзаи мо ба поён мерасад. ба канал обуна шуданро фаромӯш накунед. то видеоҳои оянда, хайр.